кунад, барои халқа хубӣ кард, дод. бо баъзе номеҳтироме ҳастанд ки дар иқа хубии ҷаноби мо бо яке норозигӣ мекунанд. ӯ рӯз ма барномаи ҷаноба тамошо кардам, мегӯм ку беашк натонистам тамошо карда. иқа марди бузург, иқа марди оқил бо хест ай ҳама халқ шукрона карда, таъзим пеши ҳар якояки халқ таъзим кард. ихе ҷавонмардӣ, ихе бузургӣ, ихе дилу қудрат ҳар кас надорад. тамоми худша дар ватан дод. иқа меҳнатҳои хуб кард, иқа обод кард. шукрона ки мо дар ин ободӣ ҳастем ва мехоҳем бо саҳми худмона дар ҳамин ободӣ бимонем. як морам бо ҳаракат кунем, як пешравӣ кунем. барои мо ай пешвои миллат дуо мепурсем ки дар ҳаққи корхонаи мо ҳам дуо кунанд, дар ҳаққи фарзандои шумо ҳам дуо кунанд ки пурбаракат шаванд, дар ҳаққи беморо ҳам дуо кунанд ки беморо шифо биёяд, ватан ободу зебо ҳамавақт бошад ва ҳар як шаҳрванд соҳу саломат бошад. мо ҳам як халқи тоҷики шумо пешвои миллат аз шумо ҳам барои ин меҳнатотон, барои ин хизматотон, барое ки ҳастии худтона барои халқ доден, меҳнат карден, пешравӣ карден, обод карден, мо ҳам ҳар яко яки худмон синни шумо таъзим меёрем. мо миннатдорем аз шумо пешвои миллат. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.